Салом алейкум, бачаҳо. Группа ина зардоне ки светошон беҳад хушрӯй. Нигоҳ. Дета чӯбати мода ҳай. Хош нагам. Ина бародаро. Ина глибодомо ки беҳад шлапоошон чизошон нағзай стойкошон лахмой ҳамаш зурай ҳамаш шлапоошон калонай. Онаи чафкаро. Ина чафкарои чи нари 2 сола ҳай ё 6 солаан ӯ 6 моҳай. 6 моҳай уш. Нигоҳ кунед бародаро.